салом алейкум бинандагони азиз, барномаи навбатӣ дар саҳро аз манзури шумо ва имрӯз мо дар дараи ромид минтақаи канас қарор дорем ва як тавсия барои дӯстдорони сайёҳат кардан. ин гуна дарахтон дар ин мавзеъ зиёданд ва имрӯз мо барои фурӯзон кардани гулхани худ аз пӯстҳои ин истифода мебарем. бо мо буданро фаромӯш накунед. Опа!
دوستان عزیز، گوشت ما باید زیر آتش 1 ساعت بیستد. دوستان عزیز، خوراک ما آماده شد. سیاحت کردن رو فراموش نکنید.